Assalomu alaykum bardo'rlar, shuma qabul da kanali Baroyi Kor. Hazor Ahmad kalon baroy dastgirton baroy kamyonkari. Tinchton hammaton da Hazor Ahmad kalon mo'riz tasmin giriftim ki, ya'ni ki ro'z mo ya fikrda omadim ki qat'iy dalilsho ya video vizit qildim. Vaqti ki shuma savollar dida budin da Telegram kanal, mo savollar shumora метим. Я чизга ногуфтан онон ба нафарои ки мехоҳем ки дар сафар кор кунем метавонем дар ҳамин номеро зам бизанем дар тамоми шаҳрҳои Россия бошем метавонем смело буроен кор кунем. Агар дар шаҳри Санкт-Петербург боши мошини более-менее боша метавонем ки бурои Сити Мобил ва таксовичков кор кунем. Мо далела зам бизанем ҳам суҳбат мешавем қад далел. Погнали. Салом дӯстон. Дар шаҳри Санкт-Петербург ака мунтазир ба шумо ҳастем. Салому алайкум далел. Assalomu alaykum. Tayinsozi. Mesha aka chiqish shuma. Salomatik chiqalay, ko'r bo'l chiqalay. Shukrona Alloh aka jon amas. Ey bacha, чего навигari надори? Навигari aka на трек ватан партофто да Instagram экну дига. Канал надорум. Хуба я нав боюдим ватан гуфти боюдим да я треки бояд падар мебромад да дубори Instagram да дидин гижо шид вай. Удали чи? Ай дам моҳай aka да студияи роюн aka дестам. Рочки я дубор история када дида будум амро. Ох, вай безе бад пресидестан. Ай броя да канали шумо мепартем ша канали дуниё хеле дарак надори. Логен пароли канал медони чи хеле гуфтеси? О, бугум да YouTube. Ҳама сада ҳама созай. Шукронаи Худо aka. Ама на. Бад чан ич не ҳама сад фоиз как нада бади ами чанқа вақте ки батл гузашт баъди ҳамун чанд гап хабар шид гап ва шид мо қати худа ягон бо сивяза набромадем бача сивяза бурен гап тамом. короче далел чанд та саволай нашод дар телеграмам додагиян саволора дар телеграмам додагиян ба саволои хубам ҳастай хай мехостем как обычно баҳри ҳам мухлисои батл барори кор мухлисои барори кор пешниҳод кунем чалай. Тамом акаҷон. Пагнали. 100%. Салом алейкум бародаро кадоми тамошо дора. Ама хубай. Ама наст. Короче, якум савол дар Telegram буд ки агар далелшо батл буроя бо ранга ҳамкат навай тайёрӣ мебина. Яъне ки батли кира дар назар дора. Рекла. Рекл. Бале. ما اکا خودت میدونی که اوجا خواهی هم یا ساستایانی دا بود که با زیاد میدونستم خودت پریکاس نه اکا تکستم هم میدونستی اوجا مقصد هم خوالو بود هم خیلی خوالو بود که ما هم یاده بار خواهی هم ما نمیگم برقص چیدگیه خواهی هم خیلی سلوچه نه هم بیتون مرده که همونجا ما نمیگم وای برقص کدگیه هم خیلی سلوچه نه خیلی مرد وقتی بطلر خونده است اکا خیلی مومنتوم شما وای گوم میکنه خچا مقصد چقدر 24 ساعت خواب کردی نیستی اکا؟ نه من خیال میکنم تو بطل опытний باید خیلی دا گم نکنی اکا ما گم نمیکنم اگر خوالو نمیبودم آخه دیگران خوالو بود کو همه خوالو دیگران نکشتم کو نه همه بطل تماشا که ایکران کشتگی بدین ای دسانتا ای دسانتا نکشتم اگر نودا اکا بفیدم ای رکلا دسانتا دسانتا سمایلو خوجا گرفتگی короче ای رکل بود؟ نه کاروچی چیزی نام بشو اکا برای که چخیلی ما هم رنگی که مقصد هم نیداد سه نیدارنگ هم خیلی کدوم کاروچی 100% گذاشت خیلی اوز ما چخی میگی تو؟ اوز مرا 100% بریدیم تویست؟ رحمت برای برادرایی که همونجا دستگیری کردن 20 روز کدوم یا خیر دا زده جونو دمی دم؟ کدوم دا باقنا داری کی؟ کمچه یک فوت زده خیر دا کیف شکاو کاروچی رحمت کلام یک ازگاه ای نویسه که دلیشو را ای مسکوه ای بگوش که التماس اکای الهامدین سلامش گفت اکای الهامدین آزی قچی قبل استادون اکده короче همون سلام گفت انا اکای الهامدین آمده و اکمه یا سوال دیگر نشد این سوال اخمه بطل کدنی یا نه بطل ها اکا قطی کی قطی سپینیک مقصد اکا میدونی چی خیلی باشه غم زده باشه سپینیک غم زده باشه غم زده باشه مقصد سپینیک خیلی غم زده
например, океане ки ошиқӣ мехона биёма груба нагумшон рекл буд қатчи батл кардӣ бо эмиби буд қатчи батл кардӣ бо ки ғам зада азӣ ки мехона ягон кас нестай раллик навик тоисо навик якай наврӯза кор намегирам якай наврӯза маззаш нестай мақсад худо шифош бидама кор надорум вакада но агар чихела яки мисол соз шава ва яка мисол агар батлш жиланди дошта боша қатимо агар ва яка розигӣ шава ма мақсад визиб наметум ака мисол ма шуморо гуфтум ки хеле ғамзада аста ёгена мисол як гала ғамзада рост лаки ёгенда уже ма дуюм бора видеообращение кардисам дастсвяз набромадеста дуюм бор шид хай ман намедонам ман кор надорум мақсад ма чӣ гуфтани ман мақсад ғамзадора пешниҳод кардам ака ва уже мо наметонем раллика просто ралли гуфта вая ҳоҷи рамазон гуфтан дар кори вая хай мара қатӣ ҳама ака як бор чақчақ кардӣ гуфт табуд ки мекунӣ батл қатӣ ман гуфтам мана фарқ надорам ман ҳамун вақт буд гуфтам ака шумо баҳс накардаем гуфт агар шава мақсад як тайдига мебуроем ҳамун вақт мақсад чақчақ кардем агар ки шава қатӣ авай ман мекунам воли як шил гап мезанам қатӣ шака ё на шава баре репа бас карда намешава ака намешава не ма и репа бас карда намешава хай гап за қатиш агар ки тайёр боша ма хелм тайёрум нашод батл ма тайёрум 100%. Ана нашод ҷокер чӣ гуфтади? Ма савол тим ака. Бале. Я савол матим ака. Бале. Мисол қатӣ ха ма чи ака ма қатӣ шумо як вақт гапо гирехтагӣ буд ака ха ман нофаҳмӣ кардам шумо нафаҳмидам ам хе гапо гирехта буд 100%. ба мара шумо мара темара фаҳмонден ака ман гуфтем ки инам хеле гап чак ма шумо гуфтум бахшиш ака мақсад ман нафаҳмидам будам. Ҳама 100%. Биромадем ҳамкорӣ кардем. Бале. Рози ҳасти ё не? Ай ҳамкорӣ тоза қатӣ ҳамкорӣ каси? Не ма дига барори кор даватл намекунам ака. Ака рустам ташкил намекунам. Не мардак баре. То што например она хай гапони дар разумени буд бав омадина мардак бари батл. Бадай батл, пешай батл чизе гуфтам дар гапо месодум? Ака бахдома гаптон надорум лубой чишид ака да гаптон истоде хайморам да гапмон истодем ака чи мисол рали қати гапотон гирехтагӣ буд ака ба фикрам дамун галасавани гапо ма гирехт ма қати батлеро гапо намегиреза батлеро ҳам хали мекунад аю тараф мақсад бале мисол ма қати рали гап занам агар розӣ шава шумо ҳавая батл мемонед ака бале мемонед ака тамом ака ма гап мезанам қатиш далш савол намере тамом ҳама 100%. как надай саволи таин боша ответ ча гирифтӣ ма тайёрум тамом некем страна вай худш медонад ки смс галасавани қатия голос бо блин яке бо мекунам мегум ки бародаро смс галасаванира кишта намешава барои ки чихеб нави ака сум кор карда истай ки мекишаш ай сум безорен шумо хабиё мере барои ҳамун гавза қатиш агар уверен боша ки ма смс галасаваниша бо намекишам марҳамат батл меонем не ки вай наврат буроя батл хай я чақчақ мекунам барои мара як бор гуфта буд ака мегум амун темара мекишаем ака тамом 100% как надай короче мерем далши саволи далши дига да нашод ҷокер чӣ гуфтани барномааша гӯш кардагӣ ё не ё бугумуд короче ям ҷои хид ма роим кардем ба худо ака аммо ака илҳомиддин гуфтем ку ҳавай ака роим кардия ки мақсад ҷокер нам халид гуфтагия ноз бо фромӯш кардем чӣ гуфтагия ака бо бигин гуфтагия ки типаки нагуфтагия тини дастоини гуфтагӣ неста ба фикриму ма гуфтагимш ки батл мекуни қатиш вай гуфт ки не барои чи ки ай кланмон яъне ки ай группамон я одам ду бозидагиаша ӯ да неинтереснай вай мо да коиш неинтереснай ба каломамон наёна ки ма қатӣ далешоя буд дига батл буром
Афаро ки мехоҳанд граница бизгаранд документошон буд чи дар неки аз ҷои коршон ҷавобшон наметиҳанд 3 рӯза 4 рӯза ки раҳда граница бираванд. Барои шумо ширкати барори кор як раҳи осон шаёфтагиай. Чӣ кор мекунӣ? Авиакассаи мо да занг мезанӣ, дар кадом шаҳре ки набошӣ фарқ надора. Мегирӣ билета, рост ба самолёт мерай Челябинск. Аз Челябинск мефурои аэропорт, машинои мо мегирандтон мебаранд граница, ай граница обратно бо мегардонанд, меорандтон дрни аэропорт ва мегардем ба ҷои лозимитонам мерен. Як рӯзам намекаша. Нархошам арзонай. Инам номро да занг биза, ширкати барори кор дар хизмати мо шумо. Зинда бошен. Хай. Анака беака. Амо дам баъд якин батл мон. Агар чабаёдаш боша, бисёри бад гуфтагӣ буде саат хай ман лубой репер гуфтагӣ буде ка лубой репер да лубой ҷо мегдан мегуфтанд ки якин бор бастера задагӣ. Кажи бастерам хичан медонай темора. Бастер хичан 100% медонад ки ман якин бор задагӣ шум. Ҳама гуфтагӣ ай. Мақсад ҷокер хичан гуфтагӣ ай ки задагӣ ши. Даврое ки дар стрит старс набуда вақтои мақсад меомад таланда иштирок мекард и сууси иҷода мақсад медидем салом алейки сууси гарен ман гап надорум вай давай нашо терматш ман гап надорум мақсад меомад гуфтагӣ ай ки ту бастера задагӣ нози стрит старс номагӣ гапош дига шидиди ака мақсад иҷаи хеле темай но шумо мара вай гуфтагӣ ай ки далершо дар группаи мо неинтересни вай одам ада худаш неинтересни ака шумо мара пешниҳод кардем ман гуфтум ма камас кори дигар дорам ва қай ҷокер батл бро не яки ҷоя ва даки ҷоака я боро гап 100% ту мара гуфта будӣ ки мара ҷокер интереси нестай ман қатъи батл намебурам ия даже бе видео гуфтагӣ будӣ ман ба ёд маста ана да история гуфтӣ ки агар пула бутян ман қатъи ҷокер батл мекунам ба ёд астай история пули калон гӯшка миллиону мети батл кунам ами хонада ами дом да квартир чанд сум буд 1,250,000 ман шуморо як савол рангил охири савол нигоҳ кун ман одам бурум ягон чи пилус намешам бурум ягон чи пилус намешам барое ки лобои кас медонам мегаи далер мезан оз ман шуморо мегӯям ка пули билетто намегирем бияи тоҷикистон амиҷа ки ямо бестен хитон расхот ямо бестен амиҷа ямо кор накуд миёй ака ягон чи фоида неста ягон чи не вай да зазор меша ки 6-0-6-1 меша хет сакадӣ охи 6-0 кира загия я одами дастоини далера загия калон далешора далер беника далешора май мебачава дакҷода ман қайо батл намекунам то есть ки далер ки қати ҷокер қати ответ ча гирифт короче мақсад амо одамои загиштаи мақсад 6-0 меги вай я ничаи дига дорам мақсад тамоми ҳам одамои батл каги ҳама шабгира қати ҳама чашбаяга мек мақсад вай одамои соза заги неста ҳама ча акай доди худо гуфти акай доди худо мара мега ту уҷа легендаи да батл ма я одамоиро загим ки ма ё кумиршона ҳамо қати кензо чи кензо қати не охи ака ман вай соз мехонам вай бачаи зура и суси вай я барном як касам хеле видео рӯи каге акай доди худо саволаш метам мега қай далешо батл намекунӣ мега ягон одами соз биёре агар не вай худаш я батл каге я батл дора поражение дора я одами загишай ки вай 10 поражение дора я победа я батл кардагия либо чанд батл кардагия ҳама одам я батл дора я батл кардагия да шерка боидагия ки вай шерка поражениш як 10 я победа 10 поражение ам я победаш против амо то есть шерка да 10 одам будагия омада кензера буридагия ман хали фаҳмида будам бо гуфтум ки и ростаки на хита медонистаира ман ама чи хе батл кунам акаун чашобар у одам 10 кас да боидадай то қамура загия бо мехезам ара неинтересни мегам қатиу чи хели батл кунам ака фаҳмо ки оз медонӣ я саволи дигам хеле буд ки нашод чиз ба ёд аста мо қатӣ дар онҷа чакчак кардем дар пресс-конференсияе ки батли химон буд например батли ту айралик буд гуфтум ани айралик мегӯм ай ту ай ки буд рекл десан нолгам ҳамо пресс-конференсияда ман гуфта будум ки ман нав як кас нависта дар телеграм ҳамин нав бо ба ёдам зад
гуфтагӣ будем ки кадоме ки бубра финалда корочи барои ҷои якум дуюм ҳамо мебурянд батл мекунанд қатъи десант ҳамин темаро чӣ кунем мақсад ака мо аyon батл бир омадем то медонем ки мо қайд десан яҷо рафтем ай батл бир омадем мо шиштем қайд десан чақчақ кардем исус гуфтем ки мо мақсад дар ягон ҷо батл монга намекунем якдигар қатъи исус мақсад якдигар қатъи вақше батл намекунем мо қирған рафтем дар қирған қатъи шиштем мақсад шиштем ами фристайл шаб реп хондем исус як консерт даже мақсад вай бародарай ман баъд фавикам намемонам ака фавикам гуфтум қайд десан кунам гуфтум батл гуфт не накун гуфт барои ки фави қатъи вай ҷурай фави манам қатъи созам ака ман наметонам вай биром ягон чиз бугум вай ам хичам намекунам қатъи ман я мисл дар сарам омад фави қатъи вай ҷурай фави против вай ягон чиз нависта наметона барои ҳамин эмигира гуфтум ку гуфтум ин қатъи ва батл дошта ҷурай ва дошта будам метавонам ман ҳамун гапаам барои ҳамин тора гуфтум вай темаи вай ман намедонам вай тайёрш мекунам намедонам ака хай фаҳмо худ тоист ки нашод ҳами история тама дидам я дута история кардӣ меги вайнер мешам ҷангара мешам бачаҳо айфон 15 про max гирифтам вайнер мешам ака тамом ҷавар айдаст доде пока что вариант ҳастай я батли дигата мухлисо бибинам ака ман яшвара зан задам ку гуфтум ака ду рӯз вақт гуфтум ака ду рӯз вақт ман пока вайнер мешам як сумқа барнома мекунам гап нест ама медонам ки ман любое время тара бугум ту вай намекунӣ не ман 100% ака ман медонам ки ман имена қайш мошуқ мекунам қалаза 100% гап нест нашод ҳами батл биё батлда биёем нашод батли хуту рекл вай рекл действительно бисёри баъд ноза расида буд апай ноз нондра ноз меҳрноз апай ноза бисёри баъд расида буд ман дар ҳамун видеорам аҳамияте хеле қард мекунам и барои чӣ буд ман хунам расидам ку не ки дар батл бровардагиан ша дар батл не ман гуфтум бубуреша ба чӯ гуфти бубуреша охуҷа ман ҳақорат кардгиём мақсад агар ҷаҳ буридем мара ҳама хабаргирӣ меомад иҷа фаҳмо яке аз дигар наместа ки акай далелера бигӯ ки вайнерера бат куна батли соза сар куна кай мебурояд батли конкретни саволози гуфташа не ина билин мебинам хе не акай чима сусушка обе нехе мекунем ин хе мебинӣ не ака туғрия не ку хеле ки ма дар телеграм вай мекунам видео мекунам мегӯям ки кадоме савол доре бинависе саволотнамо метем хит кардам короче нашоти вайнер ма ака ма уже я видео кардам ваям вайн набуд короче ам хеле просто видео буд ҳеҷ хеле барои инстаграм ака мақсад инстаграм да хап дам наестем барои бародароро ягон кор кунем и барои инстаграм ака батл ям яка мешавад дигар ши тамом гап нест хай бо дигарош бисёр баъд гапҳои нито нависагиам намехонем нафарое ки гапҳои нито нависагиам бачаҳако илтимос ма саволгапҳои нито чӣ хеле аке яъне ки нависагиам ки бугӯш дигар батл набурояд батла рид монд напменем хеле гапҳо ма смисл нестай дили траш нафарое ки нашод телеграм канал иним телеграм канали барори кора метонем ки будем подписаться кунем ва бинависем кумирои хутона ма ҳатман айваё интервю мегирам чизе гуфтӣ нафаҳмидам неура намефаҳмам яка далши қариб дамҷа афад бегу охир рекламаи туфтаи дора ки чуа хай чӣ кор мекунӣ шухӣ дорам ай телефон ғалтид ту қоводаи уже худат мара фейс ту фейс дири телефонат ғалти рекл да батл мега ку мега ма амира ибну хидмат гум мекунам мебина не далер қати яке мабодо
قطعی که پس از یو سال تاول تونات یگای یا وای کلونای وای اکا 11 سال کلام کلام کوچ بغاز وای کاش منای دم قطیش نه بغاز غمزدو یگون کس دیگه خط نمیکنی آخه کمان میبرم چیشون میگم چی میگی برم چیشون میگم آدم را برای چی تو فقط همین مرا میگی که فقط باتل ما قطعی غمزده او یگون سیل داری تو برای غمزده او نگاه که از من شنوی داسته گوش که از من مثال قطعی مثال غمزده نمیمونی قطعی آدم دیگه میمونی و پراست همه برو ترک اندگراند میخونم راست ترک اندگراند میخونم هوای دگوی داخل داره خیلی نمیخورم اکا فلان سپیدی که سپیدی باشه که خیلی هوای اداره چی گپی بگوی مرسا اداره همون برسه مثال از آدمایی که میبرن باتل میخونن کو اون راونداشون اگر گوش کنی کو پروفیل بای کتمای را خونده میشه اکا فهمو این خیلی ما میگم سپیدی فقط لذت کنم خیلی چی خیلی سپیدی یگان غمزده پیدا کشید خیلی که دلیلشو میگه من غمزده تون نمیگم اون که آدمایی که عشق میخونین خیلی که پیدا کشیدین مرحمت با خیلی چند گفت که قطعی رالیک چخ میکنم میبروه اگر گپوشان تقوری بگیره ایمو باتل مونی ایو باتل کنیم باید گنرال قیمت بگشت ما چی میگین؟ باید چخ کرنده کار باید خیلیش قد چخ میکنه نه اگر بلاک بگیره تو اگر چون سپیکر بگیره بله خب چخ کنم باید کمال هم ایدونم ما کاروچ ما ندیدم کاروچ دامی باتل یگان چی ندیدم که مفتا گالاسمر ایسوس یگان چی ندیدم او خیلی داجه آدمایی که گالاس دادن نمیتونستن همین تاجیکستان با فکرم در شما سومه پارتوفتن اکا با شما زم سکران میکردن روی میکردن که با کارتای خودش نمیکرده که بخوا مثال با کارتای هر اون در پیش اگه اوندا باشه در کارتای هوای میپارتوف کارتای اکا روستان ده ها مثال اکا روستان نمیپارتوف وای میزد کاروچی زم سکران استیونکا میکردن و تلفن دیگری روی میکردن که اینم چانس روی کردن نه کپکش قطعی زده باشه بله یه سوال دیگه دارم با اوجه برنامه را میشه که تمام کنیم یه سوال دیگه همه که نشد ویدیوی شخر تمام شد کدی هر جا اکا سببی که اکای بخره لونلی تو شو ادکاست کرد استوری شدیدی سببش در چی بود با گفتی تو های بایو گفت چاپ کاگی بودن بعد یامون نفهمی داشتن که بله ما کشمه دونم که بایو ای پیش اومدن چاق کردن مقصد همین تیمور را پوشیدن مقصد پالی پوشیدن نو شخر نمیدونم چی با ویزه پوشیدن برای کی بایو اوجه تیمور را پوشیدن گی بودن که شخر گفت که به غرضی امو لونلی با اکای زفر ما اگون کس خطی باطل نمیکنم اکای زفر میگی فکر میکنی ویزو چه قبول میکنه؟ رایدر نامد با فکرم نه اکا اگر قبول کنه با گفتی تو چی میشوه؟ باطل اثر سیروی همی آدمون فوش میشم با گفتی تو اگون خیلی نمیدونم هرچه قاش میشوه فوش نه و گفته است اگون باطل اثر میشوه که هردی بایو خیلی شدت دوران کرو چی نمیچ خیلی باطلشون رایدر را مردم شدت میکرد که اینم خیلی اکا موش دایده بسیار که بیچنا رنگی باطل رنگی ریپر تو سوید میتی همی را باطل کنن یا نه؟ ما میفرام بینم کچیده پایوچه مقصد شخیر میگه که مقصد چی گپی همون نفهمی بود همش روی آو میبروی میگه که برای همین سبب بینه روی آو نکی مایی چه میبروی خیلی اکای رایدر اتوی دادگی نیست با گفتی تو اگر که اتوی تا چانس میگفته باشه اگر نباشه این اینترس نه بگو همه نجیری بایو خب پری با تو دمی سوهایی میدونی اما مکسیموم اکا کارچی هم 500,000 روبل میگه ما تیارم در 500,000 نه که اینکه باید 500 تا نمیگه زیادتر میگه
не ма фикр мекунам камега ка не пример мада ма тайёрум мекунам ки вай ба филм ки зиёд мега ма тайёрум хати шахер ако хати шахер мумкин зиёд биган о ами батл бро ма фикрам ка гирифта буд кадом батл афил шава фикрам ка гирифта буд намедонам ё кам гирифта буд не 200 чанд та гирифта 250 та гирифта буд руси 250 та бале значи 500 та дака ма фикр меброя барои як бор дабқаи шихто нависонда будам мушкур ака вай ба филм ту не кия нависта буди не акай не райдера нависта будам қай райдер гап задам о гуфт ма мақсад батл даврои чени шумо будан да мақсад мекардам оз шумо бу чикен бирен гуфт ма оз ямун суми батла худум уже кор кардестам суми я батл меброям я мурда кориш мекунам мақсад хай нигоҳ кард ин хе гуфтагия ку на мисол гуфтагия ки мисол ман корро бор даём ман намекунам батл гуфтагия ку бале вақте ку ака она шумо бара любой батлерам хеле ака вақте меброи ягон батла тамошо мекунӣ ку ла кайфат метавам мегӯй браман буром боя ина хеле ина мисол рали бас кардагия ку можи на ин батлора дидагия бо мумкин бо фораш батл кунам может быть барои нигоҳ ки ина акай зафаранам хеле ина мисол нограм намо қабун будиё ина мисол видео ки ҷавади пайдо шида ка баъди ина батло уже чандтаи дига як гала сагак биромад ку ваёрам хеле лицои навай ососа ки звезда мешаванд не акмаз шума ваё медам ма ваё рахчо намегу короче мисол хеле биромагиам на ҳаваё батлора ина шавқ шон метия ка мега хай бимо баромад ки як бебни 4 мисра хон дише битун наоҷа хчулун наоҷа хай фаҳмо короче дареҷон мо ждат мекунем ахта занг тахай як занг биза агар ки договор карди қатъи ралик агар ки розӣ кишид бинависа айчо институтка бурора бинависа қатъи чақчақ мекунем договорон пухт батлем тамо ака як чизи дига бигум ду чиз га бигу рекл қатитон буд гуфт ки мара ҳама шиносон гуфт ки якин батла биридам ку ҳамхе гуфт бале ака мар рекла кор надорам но ами гап мара даёдум зад да футбол будем футбол тамошо дад дазл қатин буд дазл барои ки да батл шиштагӣ буд тоқа дазл фави киштагӣ буд бале рекл гуфта буд ғайри ваё батла ҳеҷ хаддагӣ нест гуфтум ака ман медонам ки мисол ман медонӣ ки гуфтагӣ да ҳама ҷо гуфтагӣ не перишум дидам дазлай вай чанд медона чиза гуфтагӣ ки хонданои вай маъқулам нест гуфтум ака мардак бори ҳамҷа батл да бадӣ гуфтам мардак бори бадӣ ба фикри ти ки бирид гуфта бириди дазл гуфтам ман гуфтам ака чихем ина мара гуфтестай ки ту бириди рекла мегӯй ту бириди чихелия ина чихеле бифаҳмем гуфт ман ба худо ягон ҷода рекла гуфтагӣ нестам ки ту бириди барои мега бо рекл занг задак ма гуфт короче чӣ ном дора ман биридим ё далершо ман гуфтам ягон тат короче рекл гашта гуфта дига акай ма нестӣ мақсад ки хит карди ака ман даҳо батлам зада ки шума худо гап нест хай ки дар ҷо нишон дода ки паблитил хити барои ки дар пресс-конференсия мо гуфта будем ки агар ҳамин батл да кадаем бубра батл тоҷикистон дам ту бурдагӣ дар ҷам батл ту бурдагӣ ҳамхе договормон ҳамхе буд ки бояд астайд не мақсад бас шоҳидӣ на у шоҳидо худорамати акай дазл шоҳиди зинда гап нест далешо худованд нигоҳбон ҳазор омади калон бо да связем давай гап нест бобу хуб бачакои чӣ хеле хай дидем қатъи далершо видео кардем нашод хай чандта чизоро фаҳмидем чанд гап хабара фаҳмидем ай шумо чӣ мерава комментар лайк гап хабар аймо пешравию чақчақҳои бобигӣ нафарое ки мехоҳем ки ягон савол бинависем ина ҳами описанида чиз ҳастай телеграм канали барори кор ҳастай ва метавонем ки дар поист барори кор бинависем ба англисӣ мебурояд дар онҷа метавонем ки саволтон бинависем мо ҳатман ҷавоб метиҳем через видео мир вашему дому
Баха был у вас в гостях. Let's go.